парвозҳо ба ҳама шаҳрҳои Россия. Касе ки магистра мехона вай донишҷӯа ё ки не. Я фарзанди дига ба фарзандхонӣ қабул кунӣ, ай хизмат озод мешавӣ. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Соргон Сафаров канали Юристиҷа. Ахбороти имрӯзаи мо оиди гирифтани чиптаҳои электронӣ. Яъне ки хеле шумо дар комментарияҳо саволҳо пешниҳод кардем ки чиптаҳои электронӣ харидорӣ кардан мешавад ё ин ки не. Бародарони азиз, мутаассифона ширкати ҳавопаймоии Somon Air манъ кардагиаи фурӯши чиптаҳоро тавассути электронӣ. Яъне ки танҳо ба воситаи пули нақд дар як ҷое ки муқаррар кардагианд фурӯши чиптаҳоро аз ҳамунҷа дастрас кардан мешавад. Ва шумо агар ки бихоҳед мисол шахсиятҳое ки дар Россия қарор доранд ва савол метиҳанд ки мо метавонем аз Федератсияи Россия бо тариқи чиптаҳои электронӣ ягон шахсията ба назди худмон даъват кунем ё ки аи тараф билетш бигирему ба Россия биёяд. Мутаассифона ин чиз имконнопазираи бародарои азиз. Барои ҳамин хотир бо тавассути электронӣ чипта харидорӣ накунем, чунки ширкат худаш ҳамин чиза манъ кардагиае. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Минакси дил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум Неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. Яъне ки аллакай ба ҳама маълум аст, дар тарафҳои бозори Зилёни шаҳри Душанбе ҷои чиптафурӯшӣ муқаррар кардагӣ ҳастанд ва дар уҷа шаҳрвандои зиёд ҳамарӯза ҷамъомад мекунанд, лекин мутаассифона на ҳар кас чипта харидорӣ кардан метавонад. Чунки чанд рӯз қабл пеш боз ширкати Somon Air як эълони дигар пешниҳод карда буд ба ҳамаи шаҳрвандон ки то охири моҳи апрела ҳамаи чиптаҳо фурӯхта шудагӣ ҳастанд. Ва дар иҷа бо ҳастаи ғайри Somon Air Ютер шахсиятҳое ки мехоҳанд ба ширкати Ютер агар парвоз карда ба Федератсияи Россия бираванд, ба ҳамун ширкат худаш да муроҷиат мекунед, чипта харидорӣ мекунед, вале чиптаи ширкати Ютер қиматтар мебошад. Вообщем, бародарои азиз, чиптаҳои электронӣ шумо харидорӣ кардан наметавонед, чунки ҳамин ширкат худаш фурӯши чиптаҳои электрониро манъ кардагиае. Ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунем, ба саволҳои худтон ҷавоб бигирем. GS Pro нависад: салом акаи Сормо, чанд бораи савол метавам, ҷавоб наметиҳед. Билет гирифтам Ютер Айклуб ба Уфа. Гражданин нестам, рӯзи 15 парвозай. Метавонам рафта ё ки не? Агар нашава билета вазврат бигардонам. Ҷавоб медодед ака, пешакӣ раҳмат. Бародарои азиз, мутаассифона намешава аз шаҳри Кулоб парвоз карда. Яъне ки мо қайд кардем бе ягон основания танҳо аз шаҳри Душанбе иҷозат додагӣ ҳастанд бо ширкати Ютер ва Somon Air. Ва дар барномаҳои пештар мо ба шумо хотиррасон кардем ки як навор карда будем, номи наворам хеле буд ки парвозҳо ба ҳама шаҳрҳои Россия. Ва дар он навор мо гуфтагӣ ҳастем ки ҳар як шахсияте ки мехоҳад ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия парвоз кунад, мисол аз Кулоб, аз Қурған ё ки аз Хуҷанд, ба вайҳо основания лозимай. Дар шаҳри Душанбе агар қарор дошта бошен, аз Душанбе рафтан бихоҳен, ягон асос барои рафтан дар кор нест. Танҳо ҳуҷҷати тиббиро дастрас мекунен ва озодона метавонен ки парвоз карда бирен. Мисол мегирем, агар гражданство дорен ё ки бемор ҳастен ё ки ягон пеши бемориро нигоҳубин кардан меравен, ана ҳамин чизҳо асос шида метавонанд ва шумо аз Хуҷанд, аз Кулоб ё аз Қурған рафта метавонед ба Россияра.
Анас нависай: салом бародар, агар я фарзанд дошта бошӣ, я фарзанди дига ба фарзандхонӣ қабул кунӣ, ай хизмат озод мешавӣ. Агар ки бо тариқи суд иҷозатнома дошта бошед, яъне ки суд ҳалнома бироварда боша ки дар ҳақиқат фалон шаҳрванд ба фарзандхонӣ даъват карда шуд ва ба фарзандхонӣ қабулш кардан қонунӣ ба номи ту гузашта боша, албатта ки ту соҳиби ду фарзанд ба ҳисоб меравӣ ва аз хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. Каримзода нависай: салом акаи Сорбон, ман як чиза нафаҳмидам. Уральские авиалиния гуфтед ба шаҳрҳои Россия парвоз мекунад. Айхуҷан основания дар кора ё ки не? Бародарои азиз, ҳозир ман дар ҳамин бора суҳбат кардам, фаҳмондам, вале мумкин аст ки мо дар видеои пештара мумкин камтар ба хатогӣ роҳ дода бошем ва гуфта бошем асос дар кор нест. Ба ҳамин хотир аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳар чиза строго судӣ накунем. Бародарои азиз, иҷада комментария бисёрай сухан бисёрай баъзан ҳолатҳое мешавад ки моро ба хатогӣ роҳ метиҳему, дар сухан гуфтан хато мекунем ва барои рафтан албатта ки аз ҷойҳои муқарраршудае ки мо гуфтем асос дар кор ҳастад. ғайр аз душанбе аз дигар ҷоҳо рафтан асос дар кор аст. Мубориз навистай: бародар, дар бораи маблағи хизмат ягон фармони дақиқ шуд ё ин ки не? Мутаассифона то ҳол шудагӣ нест. Яъне фармони дақиқе ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд тасдиқ кунад, ихелӣ шудагӣ нест. Вале аз ҷониби анамин военкоматҳо ё ки баъзан корхонаҳо пешниҳод шудагӣ ҳаст ки бояд 28 000 сомон пардохт карда шавад барои аз хизмат озод шидан. Суҳроб Ҳақназаров нависай: салом алайкум акаи Сорбон, ман сеюм курсум, аллакай воени кафедра хондастам. Чӣ мешава? Меган рутба намегирену воени билет мегирен. Як хушрӯ фаҳмонен. Бародари азиз, мо дар навори дирӯза фаҳмондем ки ҳар шахсияте ки воени кафедра мехона ё ки ана ҳами панҷум курсиш да ё чорум курсиш да мехона буд мекуна, вай барои рутба гирифтан бояд 1 сол хизмат кунад. Пештар воени кафедра вақте ки мехонден, агар шумо аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешидед, вале баъд аз тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамира дигар кардан, шахсиятҳое ки кафедраи воени мехонанд, вайҳоро бояд 1 сол хизмат кунанд. оиди як чизи дига ба шумо як бори дига хотиррасон мекунам. Оиди шахсиятҳое ки магистра мехонанд. Ман дирӯз дар видеом гуфтам ки вайёро хизмат намебарам, вале дар иҷа комментарияҳо бисёр нависонданд ки вайё донишгоҳа буд кардагӣ ҳастанд ё ки дигар чизҳо. Умуман ҳар кас фикри ақидаи худша баён кард. Бародарои азиз, шахсияте ки коллеҷ мехона ё ки магистра мехона ё ки 5 сола хондасай, вай донишҷӯ ҳисоба. Яъне дар вақти таҳсил ягон каса ҳақ надоранд ки ба хизмат даъват кунанд. Мисол мегирем, агар шумо 4 сол мехонед, 2 соли дига магистра мехонед, баъд ай ҳами буд кардани 4 солатон шумо бояд ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан нашавед. Дар ҳолатҳои даъватон мекунанд, дар ҳолатҳои шуморо мебаранд ки гуфтам, мисол дар донишгоҳҳо шахсиятҳое ҳастанд ки ба дарсҳо ҳозир намешаванд, МБОшон зиёд ҳастанд. ана ҳами шахсиятҳоро қонунгузорӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. Барои чӣ? Барое ки вайҳо ба дарсҳо ҳозир намешаванд, аз донишгоҳ хориҷ мешаванд. Ба ҳамин хотир ӯ шахсиятҳо ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. Юсупов Асомидӣ нависай: акаи Сорбон, донишгоҳи мо воени дора. Нарем дарси воени 1 сол хизмат мекунем. Дарси воени бирай ё ки нарай 1 сол мерай хизмат мекунем. Маҳмуд Тивей нависай: она гуфте ки акаи юрист ду акаву додар боши ҳардушам хизмат мебаранд. Ду акаву додар боши ҳардуша хизмат намебаранд. Дар ҳолате ки зиёда аз 3 писар бошад, дар ин ҳолат мумкин аст ки якбора 2 каса ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. Дар ҳоле ки агар 2 писар боша, якташ адои хизмат кард буд кард омад, ба дигариша ба хизмат даъват мекунанд. Уяли Сити нависай: Сорбон, ту мара гап зад, дар кадом китоб омадагӣ? Мара номи китоба гап зам. Пешакӣ раҳмат. Ман дар аввали видеомам гуфта будам, дар байнам, дар охирам. Дар ами Google қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ бинависон. ҳамуҷа ҳамаи моддаҳош мебуроя медрои мехонӣ. Мирзоев Лайф нависай: ҳамун қонуни нав дар кадом моддаш гуфтагӣ аст ки магистраи хизмат озодае? Уҷада тоқат донишҷӯ навистагие, магистр навистагӣ нестае. Бародари азиз, ман нав гуфтам ки ту мактаб мехонӣ, донишгоҳ мехонӣ, коллеҷ мехонӣ, магистр мехонӣ, ту таҳсил кардасай, тура хизмат намебаранд. Бо дариҷа нависай ки вай ба фикри ту шахсиятҳое ки магистра мехонанд
ва ё донишҷӯ ҳисоб намехӯриданд. дар ин бора касе чӣ фикр ақидае дорад дар комментария бинависад. Касе ки магистра мехонад вай донишҷӯа ё ки не. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотонро бинависед ва дар канали юристиҷей ҳатман обуна шиданро фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша то барномаҳои нав.